66 миллион сол пеш ҳодисаи даҳшатноке дар коинот рух дод, ки дар натиҷаи он динозаврҳо аз байн рафтанд. аксари олимон бар он ақидаанд, ки тақрибан 66 миллион сол пеш яке аз фоҷиабортарин рӯйдодҳои таърихии Замин ба амал омад. астероиде бо диаметри тахминан 10-15 километр ба минтақаи имрӯзаи нимҷазираи Ютакани Мексика бархӯрд карда боиси фоҷиаи бузурги табиӣ гардид. олимон қувваи ин бархӯрдро ба энергияи миллионҳо бомбаи атомӣ монанд мекунанд, зеро миқёси таркиш бениҳоят бузург арзубӣ гардидааст. дар натиҷаи он сӯхторҳои азим дар бисёр минтақаҳои ҷаҳон ба вуҷуд омадаанд. ба атмосфера миқдори зиёди чангу хок ва газҳо паҳн шудаанд, ки нури офтобро барои моҳҳо ва ҳатто солҳо кам кардааст. ҳарорати Замин ба таври назаррас тағйир ёфта, давраи сардиҳои тӯлонӣ оғоз гардидааст. раванди фотосинтез суст шуда, занҷираи ғизоии организмҳои зинда вайрон гардидаанд. дар натиҷаи ин таркиш тақрибан 75% намудҳои организми зиндаи рӯи Замин аз ҷумла динозаврҳо аз байн рафтанд. гарчанде ин ҳодиса ба назар ғайриоддӣ менамояд, вале далелҳои геологӣ ва таҳқиқотҳои илмии олимон воқеияти онро тасдиқ мекунад.